24 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи ба нақшагирии маҳаллаҳои якум, дуюм, сеюм, чорум ва қисмати марказии шаҳри Турсунзода шинос шуданд. Мутобиқи маълумот ҷиҳати татбиқи нақшаи генералии шаҳри Турсунзода 128 гектар замин илова гардида, масоати умумии маркази шаҳр ба 778 гектар расонида мешавад, ки ин барои 100 000 аҳолӣ пешбинӣ шудааст. Мутобиқи нақшаи муфассали ба нақшагирии шаҳр дар масоати зиёда аз 86 гектар 270 бинои истиқоматии 6, 9, 10 ва 16 ошёна сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд. Иншооти зикршуда дар заминаи манзилҳои як ва дуқабата ва хобгоҳҳои дуошона, инчунин биноҳои кӯҳнаву фарсудаи маҳаллаҳои якум, дуюм, сеюм, чорум ва қисмати марказии шаҳр бунёд мегарданд. баҳри фароҳам овардани шароити мусоиди зист ба аҳолии шаҳр, иншооти ҷамъиятию маъмурӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, боғчаҳои кӯдакона, боғи фарҳангию фароғатӣ, майдончаҳои варзишию солимгардонӣ ва иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки ҳамаи он бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷалби соҳибкорони ватанӣ ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар муҳлати муайян бо сатҳу сифати баланд анҷом дода мешаванд. лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ дар заминаи биноҳои ягошона, дуошона ва иншоотҳои кӯҳна фарсудашуда 86 гектар замин барои сохтмонои биноҳои истиқоматӣ бисёрошона ва баландошона, муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, боғчаҳои кӯдакона, майдончаҳои варзишии солимгардонӣ, боғи фарҳангию фароғатӣ, маъмурию ҷамъиятӣ ба нақша гирифта шудааст. ҳамзамон дар ҷараёни татбиқи амалии нақшаи муфассали ба нақшагирии маҳаллаҳои марказии шаҳр зиёда аз 28 километр роҳи байнишаҳрӣ таъмиру навсозӣ мегардад, ки дар самти таъмини ҳаракати мунтазами ҳама гуна воситаҳои нақлиёт мусоидат мекунад. лоиҳаи нақшаи генералии шаҳри Турсунзода аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Шаҳрофар омода карда шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо лоиҳаи ба нақшагирии маҳаллаҳои номбурда ба роҳбарияти шаҳр ва дигар масъулини иншооти сохташаванда ҷиҳати бо сифати баланд анҷом додани корҳои бунёдӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. лозим ба таъкид аст, ки бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода 400 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то инҷониб қариб 90 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор гирифтаанд. бояд қайд намуд, ки солҳои минбаъда бо татбиқи нақшаи генералии шаҳри Турсунзода симои маҳаллаҳо ва маркази шаҳр зебову назаррабо гардида, ҳамзамон ҷойҳои нави корӣ муҳайё мешавад, ки дар самти боз ҳам беҳтару хубтар шудани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат менамояд.